Ассалому алайкум дӯстони азиз, шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. Нафароне ки бори аввалан дар канали мо ҳатман обуна шавен, лайк монен ва дар номерҳои поёнбуда муроҷиат кунед. Ҳатман барои реклама кӯмак мерасонем дӯстони азиз. Айни ҳол мо қарор дорем дар ноҳияи Сино, бозори Гипразем. Аз ин тараф пеш аз академия ана ҳамин кӯча мешавад. Ин тараф бошад тарафи роҳи тоҷирон аст дӯстони азиз. 1 километр роҳ то пеши хона аз пеши бозори Гипразем, аз пеши тоҷирон. Маршрутҳои 56, маршрутҳои 45 такси 3 сомон то дари хонара меравад дӯстони азиз. Мактаби миёна 131, 128, масҷид ҳама чӣ дар наздикии хона ҳаст. 4 сотиқ замин, 2 ошёна, 6 дархона, 200 квадрат. Меравем ба сӯи хона, аз пеш ба навор мегирем. Хоб дӯстони азиз, ана роҳе ки нишон додем, аз шоҳрои Калон рост омадем, тарафи дасти рост дур омадем, тарафи дасти чап баъди магазин рост поён охири ана ҳамин кӯча мешавад дӯстон. Пеши трансформатор хонаи фурӯши ана ҳамин аст дӯстон. Хонаро нав ремонт кардагиан, нигоҳ кунед дӯстон, фасад, полни, дарвоза ҳамаш қоидави аст. Хоб дар пеши дарвоза мебинем латофи ҷубори об аст дӯстон, асфалт, кӯча асфалт аст. Медароем ба даруни ҳавлӣ. Бисмиллаҳирраҳмонирраҳим. То охирша тамошо кунед видеоро дӯстони азиз. Поли маълумотша ба навор мегирем, медиҳем дӯстони азиз. Хоб аз тарафи дасти рост дар сари роҳ инҷо ҷои ҳаммом мешавад дӯстон, санузел ва ҳоҷатхона. Боло мебинем дӯстони азиз. Полни тнк ҳама чизош кардагия, фасад полни задагия. Ҳавлӣ калони хушрӯбак аст. Аммо турбои чалёш ҳам мондаги аст. Аз тарафи дасти рост мебинем як агароти калон мешавад, дарахтҳои мевадиҳанда. Ана ҳамин бино хонаи фурӯшӣ аст дӯстони азиз. 2 ошёна плюс подвал. Дар якум ошёна 2 дархона, 1 кухни ва 1 санузел. Дар дуюм ошёна бошад 4 дархона. Поёнаш бошад ростаки калидор, як подвали калон ва таи кухни як подвали дигар. 2 подвал дорад, 2 ба 6, 4 ба 3, 200 квадрат, 6 дар хона обшӣ гуфтем, 4 сотиқ замин. Аз ин ҷо бошад пушти бари бино да дӯстон, ҷои алобхона, ледонхона аст. ҳозир даромада аз якум ошёна навора сар мекунем дӯстони азиз. хоб сари роҳ калидор, як калидори дароза аст. Тагаш гуфтем полни подвал, таги ин барам полни подвал аст дӯстони азиз. Бино ба кирпичи сурх бардошта шудааст, монолит. Инҷо лесенса ба подвал ба дуюм ошёна. хоб аз сари роҳ аз тарафи дасти рост сар мекунем дӯстони азиз. зали меҳмонхона. навабои задагӣ, потолок ҳамаш кардагӣ аст. нашод об, свет доимӣ, обаш скваш, септик аст дӯстони азиз. хоб аз тарафи дасти чап санузел мебинем, як санузели калон полни кафел аст, термикс. инҷо бошад ҷои умивальни ва инҷо бошад ҷои ҳоҷатхона. хоб дӯстони азиз, ростаки меравем аз тарафи дасти чап кухни аст дӯстон. нигоҳ кунед, кафелҳои кухни задагӣ аст, полни кухни гарнитур мезанедш, кафел тайёр аст. кухни калони хушрӯ, як тиреза аз тарафи пушти бино дорад. потолокош натяжное. ростаки бошад як комнатаи дигар, як тиреза аст пушти бино.
полоша нав кардаган, мақсад гуфтем ки нав биноро бардоштаган, нав кардаган, пони лак задаган чӯбӣ. Дар рӯ ҳама як расветка чӯбӣ мебарем ба дуюмошона. дар дуюмошона гуфтем ки 4 дар хона полҳоламина хоб аз сайдо аз дасти рост мебарем. Якум хона спални, як кабина мондаган, як балконам дорад дӯстони азиз, тиреза пеши хона. дуюм як зали калон дигар. Як тиреза аст пеши ҳавлӣ. полху ламинат. Сеюм хона. Чизу чораро холӣ мекунам дӯстони азиз. Чизе ки мебинед ҳама чизошона мегирам. Як тиреза аст пушти бино. чорум хона. Тиреза аст пушти бино. хоб хонаҳоро дидем дӯстони азиз. Нарху навуша мемонем, номерои соҳибмулка мемонем, занг мезанем, маълумоти бештарро соҳибмулк медиҳад. подвалро сари роҳашро ба навор мегирем дӯстони азиз. подвал анахи шикатури холӣ аст. дар бичае ки мебинем дӯстон, подвал пони калидор аст. инҷо бошад таи санузел аст. документҳои хона 100% аст дӯстон. ягон камбуди нест. хоб бари биноро мебинем дӯстони азиз. дистансия 1-1.5 метр роҳ. ина дӯстони азиз хело ҷо мондаган барои дедонхона, аловхона, ҳизмхона ҷо аст. хоб дӯстони азиз нигоҳ кунед, санузеле ки обе ки аз дарун мебурад, аз даруни бино отдельно мебиёд ба ин ҷуборча. инҷо септики роҳ аст, аз роҳ баромада меравад. ина ҷо кардагиам отдельно ки аз ҳоҷатхона аст дӯстон. септикаш ана аз инҷо мекашанд мебаранд дӯстони азиз. инҷо ҷои вана ҳоҷатхонаи берун аст. туалетчам ана мехесастани аст дӯстони азиз. шикатури холӣ. хоб ҳамашро ба навор гирифтем. як боргар такрор мекунем, хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Сино, бари академия, бозори Гипразем, пахтакор, маҳаллаи обчакарон. аз тоҷирон дӯстон, аз пеши таксиҳо 1 километр роҳ то пеши анамин дарвоза аст дӯстони азиз. маршруткои 56-45 таксиҳое ки пеши тоҷирон аст дӯстон, 3 сомонӣ то пеши
хонара меёрам. хоб мактаб 131 128 мачти 5 вақта мачти ҷумъахонӣ ҳама чӣ дар назди ана ин маҳалла кӯча бигем ҳаст дӯстони азиз. 4 сотиқ замин 2 ошёна плюс сокол подвал 6 дар хона 200 квадрат хона ба кирпичи сурх бардошта шудааст монолит. нархи ин хона дӯстон $170,000 амрикоӣ хариду фурӯш ба асъори миллӣ ба роҳ монда мешавад. боз муомила дорад дӯстони азиз. номерҳо барои тамос 985 50 43 23. як номери дигар ватсап аст дӯстон 977 181 36. дар ана ҳамин номере ки охираш 36 аст дӯстони азиз ватсап ҳаст. метавонен тариқи ватсап нависен дӯстон маълумоти бештарша соҳиб мулк медиҳад. раҳмати калон барои диққат. нафароне ки гуфтем ки дар канал бори якуман ҳатман дастгирӣ мекунем дӯстон. каналро обуна мешавем лайк мемонем то ин ки то наворҳои дигарро тамошо кунем ва дар номерҳои поён буда муроҷиат кунем. ҳатман барои реклама мағоза ягон дачаи фурӯшӣ дорен помешения хона квартира дар номерҳо муроҷиат мекунем ҳатман кӯмак мерасонем. хоб раҳмати калон барои диққат то навори оянда.